ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастем. Пас дар ягон ҷо баъд аз ӯ нишаста дар видео лайк бимонед, мо боша видеоролика сар мекунем. Федератсияи дзюдои Тоҷикистон эълон кард, ки ҷумҳуриро дар мусобиқаҳои World Judo Master се паҳлавон муаррифӣ хоҳад кард. Бино ба иттилои Федератсияи дзюдои Тоҷикистон, мусобиқаи мазкур аз 11 то 13 январ дар пойтахти Қатари шаҳри Доҳа баргузор мешавад. гуфта шудааст, ки дар мусобиқаи World Judo Master Тоҷикистонро Сомон Маҳмадбеков, Беҳрӯҷи Хоҷазода ҳарду дар вазни 73 кг ва Теймур Раҳмонов дар вазни 100 кг муаррифӣ хоҳад кард. дар мусобиқаи мазкур 396 варзишгар, 214 мард, 182 зан аз 70 давлати дунё иштирок хоҳад кард. қаҳрамони феълӣ аз салошиҳои роҳбарияти UFC дар мавриди баргардондани ӯ ҳарф зад. ӯ гуфт UFC ҳоло барои бозпас овардани ӯ бо маблағи $100 млн ба рақибони ҳархела пешниҳод мекард. вале Ҳабиб изҳор дошт, ки ҳоло ӯро ба ҳайрат овардан хеле душвор аст. биё суханҳои ӯро гӯш мекунем. сардори UFC бо ман доимо дар тамос аст. ин аз он сабаб аст, ки ӯ воқеан мехоҳад, ки то ман муборизаро идома диҳам. ман 9 сол дар ин лига будам. задухӯрдиҳои зиёде доштам. боре ҳам мағлуб нашудаам. мухлисони зиёде дорам. аз ин рӯ хоҳиши роҳбарияти UFC тааҷҷубовар нест, ки онҳо шароит пешниҳод мекунанд, рақибони нав меҷӯянд. вале то ҳол ба ягон варзишгарони пешниҳодкардаи худ маро дилгарму ҳайрон накардаанд, изҳор дошт Ҳабиб. хотиррасон мекунам, ки ба наздикӣ Ҳабиб ва Дана Вайт дар шаҳри Абудаби вомехӯранд ва Дана Вайт ҳама корро барои Ҳабиб мекунанд, ки то Ҳабиб ба октагон баргардад. дӯстон, шумо боварӣ доред, ки Ҳабиб ба UFC бармегардад? ҳатман фикротон дар комментария нависед. ин буд якчанд хабарҳо аз ҷаҳони MMA. бо мо буданро фаромӯш насозед. хайр.